Ширкати кандидатской корпорации «Рошен» Ҷумҳурии Украина нисбати маркази миллии патенту иттилоотӣ. баҳси патент ё мансубияти бренди қанди маъруфи навъи коровка ки давоми ним сол байни ширкати украинии «Рошен» ва русии «Красный Октябр» дар душанбе идома дошт, бо қарори додгоҳи олии иқтисодӣ ба фоидаи ширкати русӣ ҳал шудааст. Таърихи ин баҳс ин аст ки маркази миллии патент ва иттилооти вазорати рушди иқтисоди ҷумҳурии Тоҷикистон тамғаи коровкаро ба исми ширкати «Красный Октябр» ба қайд мегирад. соли 2011 ширкати «Рошен» ки ба президенти Украина Петро Порошенко тааллуқ дорад, тамғаи худ «Рошен коровка»ро дар ин марказ сабти ном мекунад. тобистони соли 2016 ҳуқуқшиносони «Красный Октябр» ба марказ муроҷиат намуда ширкати «Рошен»ро бо суистифода аз бренди худ гунаҳгор медонанд. ба гуфтаи онҳо «Рошен» бар хилофи шаҳодатномаи худ дар бастаҳои шириниҳо коровкаро бо ҳарфҳои бузург ва «Рошен»ро бо ҳарфҳои хурд навиштааст. Не ки вақте мода пешниҳод мекунад баръакс «Рошен» ҳамчун ширкати ҳам номи фирмавӣ аст, ҳам тамғаи молӣ бо ҳарфҳои калон, а коровка дар як кунҷи тамғаи молӣ ине ки мумкин ки 10% ёки 15% ҳамин тамғаи молӣ дар маҷмӯъ ташкил тия мода ба қайд мегиранд. Молҳое ки дар муомилати гражданӣ пешниҳод ки ваёша мебинем, коровка бо ҳарфҳои калон, «Рошен» дар як болош. ширкати «Рошен» дар пайи ин соли 2016 маркази миллии патенту иттилооти вазорати рушди иқтисоди Тоҷикистон ва «Красный Октябр»ро бо сабаби бекор кардани шаҳодатномаи қайд ба суд дод. додгоҳи иқтисодии шаҳри Душанбе даъвои «Рошен»ро беэътибор дониста ӯро аз ҳуқуқи истифодаи тамғаи «Рошен коровка» маҳрум сохт. зимнан барои баррасии қарори суди шаҳри Душанбе ҳуқуқшиносон бо аризаи даъвогӣ ба додгоҳи олии иқтисодӣ муроҷиат намуданд ки он ҳам қарори суди Душанберо бетағйир монда даъвои ширкати «Рошен»ро беасос донист. шириниҳое ки анъанаи истеҳсолашон мисли коровка ҳанӯз аз замони шӯравӣ ҷараён дорад, дар Тоҷикистон ҳам хеле маъруф ва серхаридоранд. тоҷирони тоҷик мегӯянд воқеан маҳсулотҳои ҳарду ширкат дар Тоҷикистон бозоргир буда миёни ҳам рақобат доранд. дар Тоҷикистони мо ҳамада қанде ки хуш харидор бигем, хадавой бигем, чӣ хел фаҳмонам ки ай ҳамада қандое ки ҳастанд ҳамин фирмаи «Рошен» беҳтарин чиз фирмаи амирия сабуктара як ҷо ним ҷо савғотӣ бурданда харидорш хай нақстара гапа росташ. зимнан манобеи интернетӣ менависанд қанди навъи коровка аз соли 1920 дар Познани Лаҳистон истеҳсол мешавад ки рамзи он тасвири чорпои ширдеҳро дошт. шодмониятим Муъмин Аҳмадӣ, Озодӣ, Душанбе.